салом бародарони азиз, имрӯз канали мо дар хизмати шумо аст. Шумо ҳар он чизе ки мехоҳед дар реклама монед ё ки дар савдо монед, марҳамат бай Рафтем. Opel Sedan, солиш 97, моториш 1.6, газ бензин, рангаш сабз, кузаш седан, коробкаш механик, як сола ҳуҷҷат дорад. Нархаш боша 27000 сомонӣ, бо курси ҳозира 187800 рублӣ. Боз савдо мешавад. Рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. Занг занед ва маълумоти бештарро дастрас намоед. ВАЗ 2106 дар Душанбе қарор дорад. Коробкаш механикай, навъи сӯзишворӣ газ ва бензинай. Моториш 1.4, соли бароришаш 1990. Рангаш қаҳваи автозадагиай. Мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. губковат кардагиай 100%. Нархш боша 9000 сомонӣ. Бо курси ҳозира 16500 рублӣ мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед ва маълумоти бештарро дастрас намоед. инак дуюмин мошин, боз як ВАЗ 2106, рангинаш бошад зардай, кузаш сиданай. приводаш баллонои қафо кор мекунанд. мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. коробкаш механикай, моториш 1.6, навъи сӯзишвориш газ ва бензинай, соли бароришаш 1988. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. як сола ҳуҷҷат дорад ва 4 баллони нав задагиай. нархи ин мошин 9000 сомонӣ, бо курси ҳозира 16500 рублӣ мешавад. савдо ва алиш мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. инак сеюмин мошин, боз як ВАЗ 2106, ранги инаш боша кабутай, кузаш седанай. ин мошин дар Душанбе қарор дорад. коробкаш механикай, моториш 1.6, навъи сӯзишвориш газ ва бензинай. соли барориши мошин солҳои 1989. нархаш боша 6500 сомонӣ, бо курси ҳозира 45000 рубл. алиш ва савдо мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед ва маълумоти бештарро дастрас намоед. лайк гузоштанро фаромӯш намекунем. видеоро давом медиҳем. инак чорумин мошин, некси дар Душанбе аст. соли бароришаш 1996, рангаш сафедай. коробкаш механикай, навъи сӯзишвориш газ ва бензинай. объёми моториш 1.6, кузаш седанай, приводаш пешай. нархаш боша 9000 сомонӣ, бо курси ҳозира 16500 рублӣ. савдо ва алиш мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед ва маълумоти бештарро дастрас намоед. панҷумин мошин, боз яктаи дигар некси сафед. мошин дар Душанбе қарор дорад. приводаш пешай, кузаш седанай. коробкаш механика, объёми моториш 1.5, бензин ва газай. соли бароришаш 2002. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. срочни фурӯшиай. нархаш бошад 10000 сомонӣ, бо курси ҳозира 69500 рублӣ. савдо ва алиш мешавад. барои маълумоти бештар занг занед. рақамҳо дар рӯи экрани шумо. шашумин мошин, Mercedes E-Classic, приводаш задниай, кузаш седанай. рангаш асфалти тарай, моториш 1.8, газу бензинай. коробкаш механикай. соли бароришаш 1995. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. нархаш боша 18500 сомонӣ, бо курси ҳозира 128600 рубл. боз савдо мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед ва маълумоти бештарро дастрас намоед.
ҳафтумин мошин ваз 21099 кузаш бошад седан приводиш пешай рангаш қаҳваи торикай коробкаш механикай объеми моториш 1.6 газ ва бензинай соли бароиши мошини 1997 мошин дар ҳолати хуб қарор дорад айбаш ҳамие ки балонош тов мехӯрда бестанд шухи як тараф ҳамаш садай мешинӣ ҳай мекунӣ нархш бошад 6000 сомонӣ бо курси ҳозира 41700 рубл боз савдо мешавад рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо занг занед ва маълумоти бештарро дастрас намоед. ҳаштумин мошин Opel Caravan рангаш сафедай кузаш фургонай приводаш пешай коробкаш механикай объеми моториш 1.6 танҳо бензинай соли бароиши 1993 мошин ҳамаш садай нархш боша 22000 сомонияй бо курси ҳозира 152300 рубл савдо ва алиш мешавад рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо занг занед ва маълумоти бештарро дастрас намоед. класс монданро ва видеоро дар шабакаҳои интернетӣ имо ва дигар ғайраҳо ва делитса кардан фаромӯш намекунем. бо ҳамин видеоролик ки мо у шумо ба охир мерасад ҳатман дар канал подписатсия кунед ва зангзачаро фаъол намоед ки то аз видеороликҳои нав бехабар намонед. хай то видеоҳои оянда. Opel Sedan солиш 1996 бензин ва газ моториш 1.6 мошини беҳтарин мошин дар вахш 30000 сомонӣ барои тамос номерҳои Алишер дар шаҳри Москва 916 034 35 75. салому алейкум бародаро. имрӯз дар савдо як зефира ки состоянияш отличная гуфти гапо дар шаҳри Екатеринбургай евро 4 газ задагӣ тайёр барои такси кор кардан состояние дарунаш берунаш скаминкош ҳамаш 100% набоша 99%. видеоша мемонам то охира тамошо кунем бародаро. дар шаҳри Екатеринбургай бародарони азиз, як бародар дар Москва балони мошин мефурӯшад, мошини майда. марҳамат, номерош, адресаш дар болои экран. занг занед, харидорӣ кунед бародарони азиз. салому алейкум бародаро. ина мошин зафира бародаро. инами мошин дар шаҳри Екатеринбург қарор дорад. марҳамат, кадоми харидорай, ягом айб надорад, ҳама ҷош 100%. ҳамаш 100% зафира. ҳоли бо ина бериша сиёнка кунем, насиб боша бо дуруша сиёнка мекунем, дурушам бинем бародаро. ин мошин дар шаҳри Екатеринбург қарор дорад. ҳол номеро дар рӯи экран мешавад. номероро бигирен, занг бизанен, маслиҳат кунен хати соҳибуш. ина бародаро. ҳамин бародар хоҳиш кард ки дар канал монед. ҳамин дар канал монда мешавад. бидурен тамошо кунен. ина марҳамат, бо диққат тамошо кунен мошина. зафира, состояниш хубай. ина бародаро. аҷоиб мошинай.
ҳамин мошина мегириву барои граниса рафтан аҷоиб айда хати ҳай мекунӣ. ина бародаро мошин ина салонуш аҷоиботай, ягон камбудӣ надора. ина сиреникош ина бо бародаро занг мезанед дар ҳамин номеро, иншоалло бо ҳамаша мефаҳмонатон ҳамин соҳиби мошин. ина бародаро сидельникои қафош боварка аҷоиб айда. ина як дигам дар иҷа сидельник дора. бародарони азиз, як бародар дар Москва балони мошин мефурӯшад, мошини майда. марҳамат, номерош, адресаш дар болои экран. занг занед, харидорӣ кунед бародарони азиз. салому алейкум бародаро. имрӯз дар савдо як зефира ки состоянияш отличная гуфтигапо дар шаҳри Екатеринбурга евро 4 газ задагӣ тайёр барои такси кор кардан. состояние дарунаш, берунаш, скаминкош ҳамаш 100% набоша, 99%. видеоша мемонам то охира тамошо кунем бародаро. дар шаҳри Екатеринбурга. салому алейкум бародаро. ина мошин зафира бародаро. инамид мошин дар шаҳри Екатеринбург қарор дорад. марҳамат, кадоми харидорай, ягон айб надора, ҳама ҷош 100%. ҳамаш 100% зафира. оли боина бериша сиёнка кунем, насиб боша бо дуруша сиёнка мекунем, дурушам бинем бародаро. ин мошин дар шаҳри Екатеринбург қарор дорад. оли номеро дар рӯи экран мешавад. номероро бигирен, занг бизанен, маслиҳат кунен хати соҳибаш. ина бародаро, ҳамин бародар хоҳиш кард ки дар канал монед. ҳамин дар канал монда мешавад. бигирен, тамошо кунен. ина марҳамат, бо диққат тамошо кунен мошина зафира. состоянияш хубай. ина бародаро, аҷоиб мошинай. ҳамин мошина мегириву барои граниса рафтан аҷоиб айда хати ҳай мекунӣ. ина бародаро мошин ина салонуш аҷоиботай, ягон камбудӣ надора. ина сиреникош ина бо бародаро занг мезанед дар ҳамин номеро, иншоалло бо ҳамаша мефаҳмонатон ҳамин соҳиби мошин. ина бародаро сидельникои қафош боварка аҷоиб айда. ина як дигам дар иҷа сидельник дора. Если ты подписан на мой канал и не хочешь пропустить новые видео, то нажми в этот колокольчик. Классный каналчик, сборки колокольчик. Если ты подписан на мой канал и не хочешь пропустить новые видео, то нажми в этот колокольчик.